салом алейкум ҳамҷоёрони азиз. имрӯз 18 майи соли 2025 мебошад. қарор дорам дар боғи худам деҳаи чорбоги ноҳияи варзо. мо то ҳоло об зада истодаем. як 10 метр дига мезанем, 2 рӯз дигар баъд хулас гап то охири ҳафта бояд маълум шавад оби мо мебарад ё не. имрӯз бошад ман ба шумо нишон медиҳам ки нигоҳ накарда ба он ки оби мо ҳаст ё нест. мо дар боло зарф мондем, анамҷа зарф мондем 10 тона ва пайваст кардем ки такпайвандакои мо барои гелос об хӯрад. пайваст кардем оби қатрагиро. бинед мана оби қатрагӣ чакида истодааст. ин оби ки мебинед дар як соат 4 литр мечакад ё 5 литр мечакад. хулоси гап ин такпайвандакои гелос мебошад. кап 6 ин такпайванди испания аст, испанский. оянда ман бояд такпайванди VCL кунам, чунки VCL аҳам зур аст барои гелос. ва ҳамаи ҳамин такпайвандаконро имсол мо худо хоҳадам ки обтем калон шавад то тирамоа пайванд мекунем. мана коригаро коркасан писари ман кор карда истодааст. такпайвандоро бо меҳру муҳаббат калон карда истодааст то мо донболо ин имсол мо чӣ метавонем пайванд кардан? метавонем пайванд кунем гелоси лапинс, гелоси тудаи ҳисор калон, гелоси скина. ҳамин 3-4 гелосро метавонем пайванд кунем, гелосҳои пешбазак, ва ба фурӯш барорем. метавонед аз ман заказ кунед. ман дар ҳамин такпайвандҳо аз ана ин гелосҳо пайванд мекунам. ин гелоси лапинс аст, гелоси скина аст, свитхарт свитариана, роял тига аст. роял тига оли майдача аст, кам аст, соли дига мумкин гирем. ман ҳамдиёрони азиз, манам хеле мо ҳаракату корҳо карда истодем. корҳои илмиам гӯем мешавад, чунки аз ин ҷо як қисмашро ман пеши худам фикр карда бароварда истодам. манам хеле меҳнат мекунем. инҷа такпайванди гелос мебошад ки мо ба наздики 30 литр зада калон мекунем боринро. инҷо такпайванди себ мебошад. оби қатраги чак дашдаст. инҷо бошад помидору болгарӣ, занҷабили тезак шинондем ва бо оби дастӣ об медодем. имрӯз бо оби қатрагӣ об дода истодаем. хай худо кунад ки помидорҳои мо калон шаванду мо помидор хӯрем. ҳамдиёрони азиз, мана ин буд як навор аз боғи ман. мана ин гелос ҳамин сол оварда шинондам. роял тига мебошад. ин дута инаш такпайванди шафтолу, бодому, зардолу мебошад. мерибалан инаш свит ариана бошад. анам хе ҳамҷоёрони азиз, корҳои мо идома дорад. худо хоҳад мо бояд ба муроду мақсад расем. насиб бошад. муроду мақсади мо ҳар соли 5 то 5000 беҳтарин гелосҳои дунё, себҳои беҳтарин, бодому шафтолуҳои беҳтарин ва ангурҳои беҳтарин ба халқ ниҳолашро пешкаш кардан аст. акун ин орзуҳои ширини ман аст. зиндагӣ бе орзу ширин набуд, зиндагиро орзу ширин намуд. дар паноҳи худо бошед. худо нигаҳбони шумо бошад.